ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. боварӣ дорам ки ҳар яки шумода маъқул мешавад мошино. дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро. шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо мехоҳанд, ҳатман обуна шавен. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ва мо равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириятон, барои лайкотон. бародаро, агар заҳмат нашавад навори моро дар имо паделитса кунед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 150 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. мо навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшӣ мо аст Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад DVD бародаро, сӯзишвориш бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бародаро. нақша боша гуфтеста 18900 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 125000 рубл. срочно фурӯхта мешавад. мега харидор аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор 18900 ва фикрам нархи дастрасай мошинам арзандаи даҳмин нарх. марҳамат занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ мо аст Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи универсал бародаро. рангаш боша серебристи, объем мотораш боша 1.6, сӯзишвориш боша бензингазай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. 4 баллони нав дорад, наружка краска кардан дар кор гуфта ҳамин айб дорад. ҳуҷҷатҳои солонаш будшидагиай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтеста 33500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 222000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. сеюм мошини фурӯшӣ мо аст Volkswagen Golf соли барориш 1999 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сиёҳ бародаро. объем мотораш боша 1.6, сӯзишвориш боша бензингазай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро 4 задагиай фавран фурӯхта мешавад гуфта. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нарша боша гуфтеса 30000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 199000 рубл. харидор аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, мошини хубай чихеле ки дар раст мебинем. марҳамат занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ мо аст бародаро Daewoo Nextica соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотораш боша 1.6, сӯзишвориш боша бензингазай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Nextica юфта германския камбудӣ надорад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтеса 14000 сомон ки бо рубли русӣ мешавад 93000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфта савдорам мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ҳастанд. метавонед занг занед ва вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, савдо кунед. эълони панҷуми мо аст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 бародаро. дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотораш 1.8, сӯзишвориш боша бензингазай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, электропакет дорад, мега задни камера дорад, чашкёш варид надорад, документам гуфтаи надорад. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нақша боша гуфтеста 35000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 232000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо мешавад. савдо дар пеши мошин. марҳамат бародаро, занг занед ва қатъи соҳиби мошин маслиҳат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ мо аст бародаро Daewoo Lacetti соли барориш 2008 дар кузуфи седан, рангаш боша сафедай, объем мотораш 1.8, сӯзишвориш боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотори зафира задагиаш гуфта. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша боша гуфтеста 24000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 159000 рубл. харидор аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат занг занед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 24000 сомон соли 2008 бародаро. фикр мекунам ки дар ин нарх арзандаи мошин. марҳамат занг занед.
ҳафтум мошини фурӯши мо аст Daewoo Nexi ки соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристӣ. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд, ҳуҷҷатҳош 10 моҳи дига ҳастай. фавран мефурӯшем. қарор дорад мошин дар ноҳияи Ёвон бародаро, нақша боша гуфтестай 9500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 63 000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархаш нархи хубай, ҳайдаст натен. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯши мо аст Opel Astra G 98 сол. кузуф универсал, рангаш боша кабуд. мотор 1.6 сӯзишвориш боша бензин-газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад мегӯяд. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародару, нақша боша гуфтесай 32 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 212 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат, занг занед. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. вариантҳои худтона пешниҳод кунед. ва мегзарем ба эълони нӯҳум мошини фурӯши мо аст BMW 5 Series S 98 сол. кузуф седан, рангаш боша мукри асфалт. авио мотор боша 2 сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи рӯдакӣ бародаро, нақша боша гуфтесай 3500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 202 000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шихеле ки дар раст мебинем мошини тоза метавад. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо аст Daewoo Nexi ки соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед. мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка механика. мотор коробка гуфтай хадавой 100% краскаш навай. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 14 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 93 000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, гуфтай илтимос харидори аниқ занг бизанед. марҳамат, бародаро, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони 11 ВАЗ 2107 соли барориш 2003 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мегӯяд бародаро, танировка, документ 4 моҳи дига дорад. фавран мефурӯшем. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 13 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 86 000 рубл. харидори аниқ боша занг зана гуфтай марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 12 мошини фурӯшӣ аст ВАЗ 2107 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед. мотор 1.4 сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мотора гуфтай нав кардагем, 4 дискаи простоям дорад, болои падарка метавонам. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагӣ задагӣ надорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Данғара бародаро, нақша боша гуфтесай 17 000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 113 000 рубл. харидори аниқ боша мегӯяд савдо мешавад. марҳамат, шахсони харидор, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. бародаро, имрӯза эълонҳои мо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш намекунем дӯстон. мо ду серпас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.